ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TV. Ман Шаҳром. имрӯз 6 июли соли 2022 1000 рубл бо қурби давлатӣ 172 сомонӣ бу 50 дирам, бо қурби интиқоли маблағи Зипитамин банк 164 сомонӣ бу 50 дирам. дар ин рӯзанавор мон 14 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нарху ҳамагӣ аз 85 000 сомонӣ сар мешаванд ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. ду хонага бори монд дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 235 000 сомонӣ, як хонага бори монд дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 175 000 сомонӣ ва инчунин дӯстони азиз якта хонаи срочни се хонага бори монд дар Новостройка дар назди сирки шаҳри Душанбе, яъне дар ҷои беҳтарин бо нархи ҳамагӣ 360 000 сомонӣ ва дигар хонаҳои фурӯшии срочни арзон. барои ҳамин ҳатман навор монад то охира тамошо кунед, то ки варианти хуб аз даст надиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. агар хона гуфтеса бошед, дар комментария ҳамин видео нависед чӣ хари хона ва аз куҷо шумо дар кора. бисёр бояд гап намезанем, рафтем. дӯстони азиз, агар шумо хоҳед борҳои худатонро зуд, боэътимод ва дар муҳлати кӯтоҳ аз Россия шаҳри Москва ба Тоҷикистон, яъне Душанбе, Рудаки, Хоросон, Қурғонтепа, Уяли, Вахш, Гулистон, Калхозобод, Кумсангир ва Гарафти равон кунед, пас ба шумо корхонаи боркаши Акай Ибодулло ёрӣ мерасонад ки ин корхонаро мо тавсия медиҳем. нархи 1 килограмм бор 40 рубл дар ҳолати қабул кардан дар склад ва 50 рубл дар ҳолати қабул кардан аз ҷои зист. рақамҳои корхона дар рӯи экран, рақамҳои Россия, WhatsApp ва имо доранд. аз номи канали Dom TV муроҷиат кунед. зуд, қулай ва босифат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ду хонага бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар якум ошёнаи бинои Новостройка. хона таъмир дорад ва ҷойгир аст дар автоцентр. дӯстони азиз, поёни Саховат мебошад, 64 микрорайон, пеши таксиҳои Кулобда. нархи хона 235 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, дар таги нархи хона рақамҳои соҳиби хона навистагиа. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, гардиши Шоҳанбарӣ, посёлкаи Боғистон, 7 сотиқ замин, 2 подвал, фундамент нақшада, 5 дар хона, 1 кухни, 1 ҳамом. даруни хонада ҳамин чизо ҳастанд. дар повороти Шоҳанбарӣ ҷойгир аст. посёлкаи Боғистон аз роҳи калон 3 километр дарун мебошад. документош ҳаст. нархи хона бошад ҳамагӣ 85 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, 5 сотиқ замин, хона дар қадди раҳи Калонай, 3 подвали калон такда дорад, боз 3 хона болодай, 1 коридор аст. об ва барқ мушкилӣ нест, дарахтҳои мевадиҳанда ҳаст. адрес деҳнаваки поён, хонаи 8. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, WhatsApp доранд. нархи хона бошад 65 000 доллар, сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. хотиррасон мекунем ки ҳамаи харидуфурӯш бо қурби давлатӣ, яъне бо қурби сомонӣ гузаронида мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, як хонага бо масоҳати 33 метри квадратӣ дар якум ошёнаи бинои Новостройка. хона таъмир дорад, срочно фурӯхта мешавад. ҷойгир аст дар Гипразем, 400 метр аз бозори Деҳқон поён мебошад, яъне аз бозори Гипразем. об ва барқ пайваст кардагӣ, дом ду ошёнагаҳай, без посредник, ҳуҷҷатош 100% мегӯяд. нархи хона 175 000 сомонӣ, ҳам савдо ҳам мешавад, ҳам аришам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кулоб, дӯстони азиз, 4 хонага мебошад. дар якум ошёна ҷойгир аст. бинои советӣ, хона таъмири нав дорад ва ҷойгир аст дар 9 микрорайони шаҳри Кулоб, маҳаллаи Борбад. нархи хона бошад 380 000 сомонӣ. об ва барқ ҳама вақта. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ва боз хотиррасон мекунем ки хона қариб бо 90% чизу чорааш фурӯхта мешавад, яъне 90% чизу чораи ҳамин хона меистанд.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб. 4 сотиқ замин, 1 дар хона, об ва барқ ҳаст, ҳамом ҳамаш ҳаст. Дӯстони азиз, дар кӯчаи хатти роҳи шаҳри Кӯлоб ҷойгир аст. Техпаспорти хона ҳаст, ҳамаш 100% мебошад оиди ҳуҷҷатош. нархи хона бошад бо маслиҳатай. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, имо WhatsApp доранд. Аз номи канали Домтиҷе муроҷиат кунед. Дӯстони азиз, соҳибаш мегӯяд ки хонара нав документ кардем, яъне ҳуҷҷатош қоидави 100%. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар тарафи Дӯстӣ ҷойгир аст. Ду хонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар сеюм ошёнаи бинои навастройка. Худи бино аз 10 ошёна иборат мебошад. хона таъмир дорад ва бо чизу чорааш савдо мешавад. Срочниҳай, яъне соҳибаш дар срочна сум дар корай, об, барқ ҳамаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% техпаспорт дорад. хонаҳо ҷудо мебошанд ва ҳоҷатхона бо ҳамомшам ҷудо. Мардум зиндагӣ доранд мегӯяд ва нархаш бошад 360 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 5385 мебошанд, WhatsApp доранд. Аз номи канали Домтиҷе муроҷиат кунед. Дӯстони азиз, ва боз хотиррасон мекунем ки рақамҳое ки барои тамос мебинед дар рӯи экран, ин рақамҳои риэлтор мебошанд. барои ҳамин агар дигар хонаҳо барои шумо дар кор бошад, марҳамат метавонед занг зада муроҷиат кунед. Аз номи канали Домтиҷе гап занед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Кушониён назди шаҳри Бохтар, деҳаи Ваҳдат, хонаи 17. 10 сотиқ замин мебошад. заминаш калон аст. бинои дуошонага, бинои зебо, 8 дар хона дорад. 2 калидор, 2 ҳамом плюс ҳоҷатхона, 246 метри квадратӣ мебошад масоҳати умумӣ ва дар ҳавлӣ, дӯстони азиз, 40 ниҳоли мевагӣ ҳаст дар боғаш. нархаш бошад 800 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, WhatsApp доранд. аз номи канали Домтиҷе муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ноҳияи Кушониён, деҳаи Ваҳдат, хонаи 17. бениҳоят як хонаи зебо мебошад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, калхози Москва, деҳаи Мирзобод. 7 сотиқ замин, 4 дар хона, 1 коридори 7 метра ва 1 баня дар даруншай. 1 хона таъмир дорад ва 1 баняшам таъмир дорад. дигари хонаҳо пол гирифтага мегӯяд соҳибаш. об ва барқ ҳама вақта. мактаб дар наздикиша ҳамагӣ 500 метр дур мебошад. хона дар ҷои беҳтаринае ва алишам мешавад. бо хона дар шаҳри Душанбе ба квартира 2 ё ин ки 3 хонага бошад. ҳуҷҷатҳои хона ҳаст. нархаш бо маслиҳат мебошад. соҳибаш мегӯяд ки биё бин хонара баъд маслиҳат мекунем. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳои Россия, WhatsApp доранд. аз номи канали Домтиҷе муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Ваданасоз. тамошобинони азиз, ин хонаи махсус навори алоҳидаша дорем. дар комментария ҳамин видео ман ссилкаша мемонам. марҳамат дар омада тамошо кунед. дар ҳамун навор ба пуррагӣ хона нишон додагиему, ҳамашро фаҳмондагием. духонага бо масоҳати 61 метри квадратӣ мебошад. дар 4 ошёнаи бинои навастройка. хона таъмир дорад ва нархаш бошад $67 000, боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Домтиҷе муроҷиат кунед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар. ду хонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар 4 ошёнаи бинои советӣ. хона таъмир дорад ва ҷойгир аст дар кӯчаи Кайхонавардон, хонаи 10 назди ГАИ вилоят. хона дорои таъмири нав буда, бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад, яъне 2 телевизор, телевизори плазма, кондитсионер, холодильник, термикс, кухонни гарнитур, гардероб ва ғайра. бо ҳамин чизҳо фурӯхта мешавад. илтимос фақат харидор занг бизанам, мегӯяд соҳибаш. нархи хона 240 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. 3 хонага бо масоҳати 80 метри квадратӣ дар 6 ошёнаи бинои навастройка. хона таъмир дорад ва ҷойгир аст дар назди Якачинор,
территорияи циркля дӯстони азиз қисман бо чизу чораш фурӯхта мешавад, бино отопление дорад ва техпаспортам дорад. нархи хона 360 000 сомонӣ мебошад, срочно фурӯхта мешавад дӯстони азиз. барои ҳамин нархшам ин қадар нағз аст, арзон аст барои ин хели территория ва ин хели хона. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. Духонагах бо масоҳати 58 метри квадратӣ дар 9-ум шонаи бинои новостройка. Хона таъмири нав дорад ва ҷойгир аст дар 34-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд. Нархаш бошад 230 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. Се хонагах бо масоҳати 78 метри квадратӣ дар 4-ум шонаи бинои советӣ. Хона чӣ хеле мебинед таъмираш аз миёна ҳам пасттар аст, мешавад гуфта ки таъмир надорад. 16 сол дар ин хона ягон кас зиндагӣ накардагӣ дӯстони азиз. ҷойгир аст дар 31-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд ва нархаш бошад 300 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран аз номи канали Dom TJ муроҷиат кунед. ин рақамҳои риэлтор мебошад дӯстони азиз, боз дигар вариантҳоям дорад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем ва раҳмати калон дӯстони азиз ки бо мо ҳастен, ки ба каналмон обуна шудагиен, ки ёру рафиқотона ба канали мо даъват мекунен, чунки Dom TJ аллакай 70 000 подписчик шуд. раҳмати калон дӯстони азиз, мо кӯшиш мекунем то ки зина ба зина, рӯз то рӯз сифати кормона хубтару беҳтар кунем. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон.